Assalomu alaykum podpисчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷастем. Мо ҳузур дорем дар бозори Калхозобод, Пайшами бозор. Хуш омадед дар канали Бохтарсиз. Подписчикони азиз, наворҳои мо баҳри шумо баҳри наворҳои мо як таи лайка дариғ надоред. Касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунанд. Иншоалло навори хуб мешавад. Обязательно бародарони аз як таи лайка бизанед. Аввалаш худо ҳамин наворҳои мо баҳри шумо агар ҳамин наворҳои мо 5 на фоида нест. Ки баҳри шумо бародар аст ки подписчикони мо дар ғарбӣ мусофират ҳастанд, навор мекунем ки ай нархи навои мол бохабар шавем. Шурӯъ менем навора ай ғанаҷинои нозоида. Бародар ду сар ғанаҷине тарафангиш савдо шудааст 85. Кадоса 85 метавонад анами агар ҳамин пура моли ғавса 85 метавонад. Эшон иша чанд сум гуфтӣ? Иша чанд гуфтӣ? 85 ним савдо шуд бародарон. Моли ғавси зуд камта моли ғавса иша 8000 бите мега 7000 пасидаст иша. Мегража 13000 мега ка 12000 сум пресидестай надодаст. Мола ки назде моли фарбия ка. Кафошам тамошо кунед бародарони азиз. Мола ки шурӯъ аст. Барои боқидан тайёр айда. 11200 сум пайда надода. Пресидем рақамои телефон мега мефрӯшам ҳамиҷода. Ай худои фурӯша бародар ба ҳаме довардай номед нашав. Неки моли тайёр ай барои боқидан. Яка 11000 мега ғанаҷина бозор 95 кардааст. ғанаҷина ки назд аст ки молам ки меша бухина меша бародар. Стойка хубам дорам. Кафош сарғанаҷини нозоидаи биғза мега 5 моҳа 15000 мега муомила дорад. бозор 13000 пресидеса тамошо кунед кафошам 5 моҳа биғзаҷини нозоида. рақамои телефонта мегӯ? Рақамои телефонта мегӯ? 885 2 5046 бародарониз мол қарор дорад дар чапак. Агар савдо да наравад метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. бародар одами бозоре муомилаи хуб мекунанд. баҳри ҳамин моло як таи лайка бизанед бародарон азиз. иншоалло навори хуб мешавад. мо баҳри шумо навор мекунем то ки молои хуб нархҳоро дастрас шавад барои шумо ки нархҳоро бифаҳмед ки қимати арзони бозор. ҳамин бозор ҳар кас ризқи насибша меда. гоҳ мол арзон савдо мешавад, гоҳ таш қимат савдо мешавад. фикр кунед додтона бинависед дар зери комментар бародарон азиз. иншоалло ки моram наворҳои мо баҳри шумо. ду сар ғанаҷин бародарони азиз, ҳарчанд беҳтарин ғанаҷинои стойкаи хуб доранд. ғавси моло тамошо кунед. беҳад мола ки ғавса молои зур даста барои боқидан. чанд пули гуфти якаёра? 13000 мега муомила дорад. бозор ягон чӣ пурсӣ? да якҷоягӣ ё? якҷоягӣ 24000 пурсидаистанд надодаистанд. ҳарчанд молои назм ҳастанд. бародар телефон дорад, неки рақамои телефонша намегӯяд. дами бозор хаяр мепурсем. агар рақамоша бугад рақамоша мегирем. касе да маҳхулай занг мезана мепурсад. ай пешира молоро тамошо кунед. ин пешини қашқа моли зури будааст. номерои телефонро аз ёд намедонӣ? рақамои телефони бародар 93 904 65 18. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. бародар одами бозора моло қарор доранд дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ. бачаҳои ҳамин Калхозобод як таи лайка баҳри ҳамин молои акай Сафарбек бизанед. як таи лайка шатакорӣ карда бизанед. ки худаш одами шуха. як сарғанаҷина ки беҳтарин барои мол кардан мусаллаи ёша кард. чанд пул гуфтӣ? 9500 муомила дорад бародарони азиз. одами бозора муомила хуб. бозор ягон чӣ пурсиде? 85-86 пурсида. молаки нағза. инами ғанаҷина ҳамин бозорда ин якам ғанаҷина хеле ғанаҷина ки баъзе ба ҳамин рӯз дашта. беҳтарин мол мусаллаи мешавад. беҳтарин мол тамошо кунед бародарони азиз. беҳтарин зуртиша. чанд пул гуфтӣ? 11500 мега муомилаи нағз дорад.
باز یک کافه مولا نوار میکنیم بعد میپرسیم نرخ مسئله تلفنش هست میپرسیم. یک کافه مولا تماشا کنیم مولی غوث ده گوساله استوکه خوبی خوبم داره. بازار یگان چی پرسی؟ 10 300. 10